пандемияи коронавирус ва хавфи сироят ба ин маризӣ низ кишоварзони маҳаллаи ғайрат дар шаҳри Бухтаро ки маъмулан қабл аз деҳқонони дигар минтақаҳо ҳосили барвақтиро ба бозор мебароранд, аз идомаи парвариш ва ҷамъоварии зироат боз надоштааст. онҳо мегӯянд ҳосили гармхонаҳо имсол фаровон аст ва замони ҷамъоварӣ низ фаро расидааст. ба қавли онҳо, бо иллати пандемияи коронавирус мавқуф гузоштани ҷамъоварии ҳосил боиси зиён ва гароншавии қимати маҳсулот дар бозорҳои кишвар хоҳад шуд. карантина мо дига местем карантинаш дад карда ҷимбидан дар кор майда ки мисол ҳам хонам гишта намона, мисол ҳам бозоро ҳам холӣ намона. ҳарчанд кишоварзони калонсол аз хатари бештари коронавирус ба онҳо огаҳӣ доранд, вале мегӯянд барои талаф нашудани ҳосил маҷбуранд сари кишзор биёянд. барои ҷамъоварии саривақт ва ҳам хавфи сирояти коронавирус аъзои дигари хонаводаро ба ҷамъоварии ҳосил овардаанд. сарфи назар аз хатари густариш ва сироятшавӣ ба коронавирус, масъулони бахши кишоварзии шаҳри Бухтар мегӯянд, дар баробари ҳифзи сиҳатии сокинон таъмини амнияти ғизоӣ дар кишвар низ аз мавзӯъҳои муҳим аст. аз ин рӯ кишоварзон низ маҷбуранд дар ин самт нақши худро иҷро кунанд. бозорҳои ҳамин шаҳри Бухтаро, ҳоҷи Шарифро, бозори Фаровонро, баъд бозори мисол аз тарафи вилояти Хатҳон ҳам бозорҳояшон аз ҳамин маҳсулоти маҳаллаи ғайрат истифода мебарад ва ба он ҷои даркорӣ кашонида мешавад. дар маҳаллаи ғайрати шаҳри Бухтар дар 50 гармхона кор аз аввали моҳи январ шурӯъ шуда тақрибан дар тӯли 4 моҳ ҳосили барвақтӣ парвариш ва ҷамъоварӣ мешавад. кишоварзони ин маҳалла аз шурӯъи ҷамъоварии ҳосили гармхонаӣ ҳудуди 15 тонна маҳсулоти барвақтии бодирингу помидорро вориди бозор кардаанд. кишоварзони маҳаллаи ғайрат низ мисли садҳо ҳамтои худ аз манотиқи дигар бо иллати баста будани марзҳо наметавонанд маҳсулоти худро ба хориҷи кишвар содир кунанд. аз ин рӯ онҳо талош доранд маҳсулоти худро сари вақт ҷамъоварӣ карда ба қимати муносиб дар дохили кишвар фурӯшанд.